салом алайкум. баъзе занҳо шикоят мекунанд ки мушкилӣ дорем. сатҳи зиндагиамон паст аст. шарту шароитамон нохуб аст. ҷое кор намекунем. чун маълумот надорем ва медонем ки моро ба ҷое ба кор қабул намекунанд. занҳои азиз, медонед чӣ? шумо хато мекунед. имрӯз ширкатҳое ҳаст ки шуморо бидуни маълумоти оли таҷрибаи кори донистани забонҳо ба кор даъват мекунад, таъмин менамояд ва ҳатто соҳиби маоши баланд мегардонад. ба саҳифаи инстаграм даромада аз навигариҳои шерзод ва фуруғ, як оилаи ҷавон вале муваффақи тоҷикӣ имрӯз дар Федератсияи Русия кору зиндагӣ мекунанд, огаҳӣ пайдо кардам. имрӯз фуруғ ба гурӯҳи миллионерони Фаберлик шомил шуд. чаро шумо наметавонед? чаро шумо дар зиндагӣ ноумед мешавед, худатонро сарзаниш мекунед? фуруғ низ замоне мисли шумо боварӣ надошт ба Фаберлик, аммо имрӯз тамоми муваффақиятҳо хушбахтиҳояшро аз Фаберлик мебинад. беҳтараш даромада бубинед ва бовар кунед ки воқеан ширкати Фаберлик метавонад шуморо ба орзуҳоятон бирасонад.